мақомоти прокуратураи ҳарбӣ дар доираи ваколатҳои худ риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳоро дар қувваҳои мусаллаҳ, қушунҳо ва дигар воҳидҳои ҳарбии ҷумҳурии Тоҷикистон назорат мекунад. Бо назардошти чунин таъкидҳои Пешвои Муаззами миллат, дар доираи чорабиниҳои соли маърифати ҳуқуқӣ, кормандони прокуратураи ҳарбии Гарнизони Бохтар бо баргузории нақша чорабиниҳои судмандашон дар амал тадбирҳои лозима меандешанд. Баргузории шӯрои навбатии ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои ҳарбии Гарнизон идомаи татбиқу амалигардии дастуру супоришҳои Пешвои Муаззами миллат маҳсуб меёбад. Дар кори шӯро фармондеҳии қисму воҳидҳои ҳарбии Гарнизон ва дигар шахсони масъул ширкат варзиданд. Бо мақсади устувор гардонидани тартибу интизоми оинномавӣ ва ҷиҳати пешгирии ҳолатҳои ҷинояткорӣ, масъалаи таҷрибаи тафтишоти судӣ бо ҷиноятҳои вайрон кардани қоидаҳои оинномавии муносибатҳои байни ҳамдигарии хизматчиёни ҳарбӣ дар ҳолати набудани тобеияти хизматӣ дар байни онҳо ва баромадан аз ҳадди ваколатҳои мансабӣ мавриди муҳокима қарор гирифт. Роҳбарият ва аъзоёни шӯро оид ба иҷрои саривақтии корҳои тарбиявӣ, ки самти муҳимтарини фаъолияти ҳайати шахсӣ маҳсуб меёбад, маъруза намуда, бо назардошти баррасии масъалаҳои ҳалталаб ҷиҳати риояи талаботи оинномаҳои ҳарбӣ бо мақсади устувор гардонидани тартибу интизом дар қисмҳои низомӣ, амалигардии нақша барномаҳои ҳарбиро мавриди баррасӣ қарор доданд. Аз машғулиятҳои рӯзмарраи сарбозон ёдовар шуда таъкид намуданд, ки дар ҳоли ҷаҳонишавию бархурди фарҳангу тамаддунҳо набзи ҷомеаи ҷаҳонӣ мураккаб арзёбӣ мешавад. Аз ин хотир дар мавриди баргузории дарсҳои тарбиявии сиёсӣ оид ба болоравии сатҳи донишу малака, маънавиёту маърифатнокӣ, ҷаҳонбинию зиракии сиёсии сарбозон бояд таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуд. Бо назардошти боло рафтани сатҳи маънавиёту маърифатнокии сарбозон, бо ин васила метавон ҳолатҳои ҷинояткориро низ пешгирӣ кард, ки мутаассифона ҳанӯз ҳам аз ҷониби баъзе аз афсарону аскарон ҳолатҳои риоя накардани талаботи оинномаҳои ҳарбӣ ва дағалона вайрон гардидани муносибатҳои байни ҳамдигарии хизматчиёни ҳарбӣ ба назар мерасад. аъзоёни шӯро ҳамзамон иттилоъ доданд, ки арзу шикояти сарбозон аз тарафи ҳайати фармондеҳии қисмҳои ҳарбӣ бояд саривақт ва воқеъбинона баррасӣ карда шавад. ҳолатҳои аз ҳадди ваколатҳои хизматии худ баромадани афсарон мавриди таъкиду баррасӣ қарор гирифта. Вобаста ба ин масъала дастур дода шуд, ки роҳбарияти қисмҳои ҳарбӣ доир ба пешгирии амалҳои қонуншиканӣ аз тарафи хизматчиёни ҳарбӣ ба таври қатъӣ риоя гардидани интизоми хизматӣ ва талаботи оинномаҳои ҳарбӣ тадбирҳои лозима андешанд. ҳамзамон ӯҳдадор шуданд, ки дар баробари таъмин намудани омодабошии ҷузъу томҳои ҳарбӣ, инчунин дар самти тарбияи ҷисмонию ватандӯстонаи афсарону сарбозон нақша барномаҳои пешбинишударо ба таври лозима иҷро намуда, дар ҳоли боло бардоштани рӯҳияи ватандӯстӣ, интизоми қатъӣ ва маҳорату малакаи ҳамаҷонибаи ҳарбии сарбозон таъсиргузор бошанд. ҳомиёни ватан бо масъулияти баланд бояд дарк намоянд, ки артиш симои миллат ва шарти пойдории давлат аст. аъзоёни шӯро вобаста ба мавзӯи пешбинишуда ба такя ба нишондодҳои оморӣ суҳбатҳо ва таҳлилҳо намуданд ва ба командирон ва роҳбарони қисму воҳидҳои ҳарбии ҳудуди гарнизон дастурҳои мушаххас оиди пешгирии ҷинояткорӣ дода шуд. инчунин вобаста ба ин масъалаҳо аз ҷониби аъзоёни шӯро маърузаҳо шунида шуданд, ки метавонад дар оянда ин дастуру супоришҳо ва маърузаҳо ҷиҳати пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ ва устувор гардидани интизоми ҳарбӣ дар қувваҳои мусаллаҳ махсусан дар ҳудуди гарнизони Бохтар мусоидат намояд. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ на танҳо қарзи муқаддаси фарзандӣ, балки мояи ифтихор ва шарафи бузург аст. артиш барои ҳар як ҷавонмар мактаби ҷасорату матонат, дӯстиву рафоқат ва худшиносиву меҳанпарастӣ мебошад. вазифаи муқаддаси ҳар яки мост, ки сулҳи пойдор, тамомияти арзии Тоҷикистони азиз ва ваҳдати миллию амну суботи соҳибистиқлолии кишвари хешро устувору бегазан нигоҳ дорем. бо баррасии чунин ҳикматҳо ҷиҳати болоравии сатҳи маънавиёту шуҷоатмандии сарбозон аз ҷониби намояндагони шӯрои ҳамоҳангсозӣ тавсияҳои судманд дода шуд. баргузории ҷаласаи шӯрои навбатӣ дар алоқамандӣ ба мавзӯи риояти талаботи оинномаҳои ҳарбӣ ҷиҳати риояи тартибу интизом дар қисмҳои низомӣ дар сатҳи мақсадноку таъсиргузор ҷараён гирифт. бо гузашти вақт дар партави дастуру ҳидоятҳои роҳбарият раванди хизмати ватан модар дар қисмҳои низомӣ мувофиқи матлаб буда сатҳи ҷинояткорӣ низ коҳиш ёфтааст.
کار شورا با بررسی موضوع انتخاب شده نتیجه گیری کرده شده. با یادآوری از چنین تاکیدهای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تقویت یافت. تامین نمودن امنیت ملت و دولت، حفظ حیات آسایشته مردم و پیشرفت تمام ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی با استواری وضع سیاسی، ترتیبات حقوقی، تامین ولایت قانون، پیشگیری و مبارزه بر ضد جنایتکاری و حفظ مرز و بوم کشور وابستگی مستقیم دارد. با درک این مضمون اهل تالار با نظرداشت مسئله رعایت قانون، ترتیبات حقوقی و تامین انتظام قطعی در بین خدمتچیان حربی همچون عامل مهمترین بلند برداشتن سطح آمادگی جنگی و تحکیم اقتدار مدافعوی مملکت دورنمای فعالیتشان را تعریض نمودند.